салом, Фарзона ҳаст бо шумо дар ютуб канали Lifestyle in Korea. имрӯз якҷо забони кореягиро меомӯзем. 안녕하세요 여러분. 오늘 함께 한국어를 배우겠습니다. ман шуморо то тарҷумони забон шуданатон намеомӯзонам. танҳо мухтасар забонро ба шумоён мефаҳмонам, то ки ба Корея оед ҳадди ақал ба куҷо рафтанатонро донед, чунки дар Корея харитааш бисёр оддию осон фаҳмонида шудааст. каму беш донед ки баромадаш куҷою даромадаш куҷо, то ки дар намонед. бисёриҳо шояд гӯянд ки дар аэропорташ бо забони англисӣ фаҳмонида шудааст. бале чунин аст. лек шумо аз аэропорт бароед, дохили Корея ки шудед, харита бо забони англисӣ кам фаҳмонида шудааст. пурра бо забони кореягӣ аст. аз ҳамин лиҳоз шуморо мебояд каму беш забонро хонда тонед, чунки хонда тавонистед дар барномаи тарҷумон яъне переводчик метавонед калимаҳои нофаҳморо нависта тарҷума карда бароҳат гардед. вақте ман соли 2012 бори аввал барои таҳсил ба Корея омадам, дӯстонам, наздиконам, шиносоям аз ман пурсон шуда буданд ки оё Кореяю Хитою Япония як давлат аст? забонаш ҳам хонача иероглиф аст? гӯё аз ман пурсон шуда буданд. бисёри одамон Кореяро бо Хитою Япония омехта мекунанд, яъне перепутат мекунанд. ё баъзеашон ин се давлатро як давлат фикр мекунанд. дар асл чунин нест. Корея дигар давлат асту Хитою Япония низ дигар давлат. хуб, ба шумоён ман мефаҳмонам ки алифбои кореягӣ ба мисли забони тоҷикию англисӣ аз ҳарфҳо иборат аст. аз ҳамин сабаб омӯхтанаш осон аст. дар забони кореягӣ 40 ҳарф мавҷуд аст. 19 тояш ҳам садо, 21 тояш садонок. имрӯз садонокҳои асосиро меомӯзем. ҳарфи якум, ҳарфи а. ҳарфи а ана ҳамин тавр нависта мешавад: хати рост ва тире. дар ин ҷо ин доирача ҳарфи инг ҳамсадо аст ва бо ҳарфи садоноки а омадааст. ин дар аввали калима ягон овозро ифода намекунад. инро бояд донед. ва бояд қайд кунам ки ин бо ҳарфҳои садонок нависта мешавад, вале ягон овозро ифода намекунад. хуб, а ба монанди ҳарфи тоҷики худамон а хонда мешавад. ин ҳарф бошад. ҳамчунин аввал аз хати рост ва ду тире нависта мешавад. я монанди ҳарфи тоҷики худамон я. ҳарфи о бошад, аз як тире ва хати рост нависта мешавад. ои озод. лабро наҷумонида бо ҷоғ садо мекунем. о. ҳарфи дигар, ҳарфи ё. ҳарфи ё бошад, аз ду тире ва як хати рост нависта мешавад. дар ҳарфи ё низ лабро наҷумонида садо мекунем. ё. хуб, мегузарем бо ҳарфҳои доирасадо. яъне маънои доирасадо бо лаб гирд талаффуз мекунем ин ҳарфҳоро. хуб, ҳарфи аввал, ҳарфи о. ҳарфи о бошад, аз хати рост ва тире нависта мешавад. ин ҳарф бо истифода аз лаб, бо лаб гирд талаффуз мекунем. о. ҳарфи ё бошад, аз ду хати рост ва як тире нависта мешавад. ё ба монанди ёи тоҷики худамон талаффуз мешавад. ё. ҳарфи ӯ бошад, аз як тире ва як хати рост нависта мешавад. ба мисли ҳарфи худамон ӯ талаффуз карда мешавад. ӯ. ҳарфи ю бошад, аз як тире ва ду хати рост нависта мешавад. ба мисли ҳарфи юи забони тоҷикӣ талаффуз мешавад. ю.
خوب با این راه ما حرفای دایره صدا رو گذاشتیم که آنها آ، یا، او، یو. یک بار دیگر آ، یا، او، یو. خوب میگذاریم به خطهای افقی و عمودی. یعنی افقیش تیره، عمودیش خط راست. این حرف یعنی افقی ای می باشد. ای. در زبان تاجیکی این حرف نیست ولی در زبان روسی هست ای. ای. انا همین گونه تلفظ کرده می شود. ای. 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 این حرفش یعنی خط راست، عمودی. و مانند ای زبان تاجیکی ای. آزاد ای تلفظ کرده می شود. ای. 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 خب بهترین. بینید چه خیلی آسان است. درس رو با دقت تماشا کرده خوب آموزید. صدانوک های اساسی رو گذاشتیم که آنها ا، یا، او، یا، او، یا، او، یو، ای می باشند. خب تماشاچیان عزیز، اکنون درس خاتمه می یابد. باوری دارم به خود کمی هم باشد یاد گرفتید. درس آینده صدانوک های مرکب را یک جا می آموزیم. تا دیدار. خیر. تا من نیا.